ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Хушхабар ҳамин аст ки дӯстони азиз, границаи Қазоқистон Россия кушода шудагиай ва барои тамоми нафароне ки дар муҳоҷират қарор доранд, онҳо хабардор шуданшон, ҳатман як то лайк монед ва видеоро дар ин WhatsApp поделиться кунед ва як чанд сухани дига ҳастанд, иншоалло барои шумо пешниҳод мекунам. Барои реклама бисёриҳо муроҷиат кардестанд. Ман мехоҳам ки реклама бигирам ки танҳо қатима кор кунам. Просмотрои ман на кам аз 10,000, ками камаш 10,000, зиёдаш 100,000 боло аст. Борҳое ки аз Россия ба минтақаҳои Тоҷикистон равон мекунед, онҳо ҳам бисёриҳо менависанд ва як нафарашро қабул мекунем барои пастияни мақсад қатима кор кардан. Рақамҳои WhatsApp ма танҳо ба WhatsApp метавонед ки дар алоқа бароед ва суҳбат мекунем, нархҳои хуб қатъи рекламаҳои шуморо қабул мекунем ва иншоалло ки результат ҳам мешавад. Нам аз 3 реклама зиёд бояд бигирен ва ман гуфтам ки қатима кор кардан хоҳем, пастияни рекламатонро қабул мекунем. Хоҳиш реклама карданро дорад, WhatsApp ма мебирояд, муроҷиат кунед ва барои шумо ҳатман ёрдам мекунем. Видеоро ҳатман дар ин WhatsApp паҳн кунед то ин ки дигарҳо бибинанд. Худованд нигаҳбон.